ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо амхе лавдомани паплина нишон диҳам. И паплини пиллагия беҳад мулоими хушрӯ, як намудай фақат амхе лавдомани марҳамат бисёр ҳам хушрӯ. Инҷа се санга дораву баъд санги дизайн дора. Се сангҳош агар хато накунем 140 сомон, сангҳои дизайнаш 160 сомон, 150 сомон амхе. Марҳамат агар дар кор шава, рақамҳои телефон ҳастай, мо доставка дорем. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. Дигар намудошам ба навор гирифтагиам паплинои новинкара метавонед аз оно интихоб кунед. И заминаш сафедаи паплини лавдоманира, заминаш сафедаи аз ду тарафаш гул дора. Ана ино бошад дизайн паплинои дубайски, беҳад материалҳои хушрӯ, гулҳои фасон. ин агар дар кор бошад 170 сомони дизайнаш. анаву тиграш, нисхаи тиграш бо нав омадагӣ ҳаст. сангошон майдаяй дизайнерскиё дар дигар видео ҳама фаҳмондагӣ будам ки сор доран ва боз ҳам мехоҳам барои шумо фаҳмонам ки ами паплинои дизайнерски чанд сорташ ҳастай. паплинои дубайски бахшиш чанд сорташ ҳастай. сорти мисол камакак ҳамин нусхаояно тунуктаракай унамуд сорчам асту баъд хубшам аст. иное ки мебинед ино нағзошан. инами санги майдакати 170 сомон. гили навай бинед. ина ин кабутакаш нусхаи навай. видеоро аз бозори Корвон ма ба навор гирифтагиам. тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд. касе мехоҳад худаш мисол рафта метавона пайдо куна. рости ами якум ряд биред бисёр ҷо ҳаста, ҷои паплин фурӯшӣ пайдо мекунед. а касе ки мехоҳад аз мо дархост куна, пас рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай ватсап дора. дар ватсап нависед, бо ма доставкара шумода мефаҳмонам. доставка ҳамаи шаҳрҳои россияда ҳастай ва инчунин доставка дар тоҷикистонам дорем. касоне ки мисол мехоҳанд ки дар худи ами тоҷикистон заказ кунанд. бинед гулоша бо хушрӯтарак аз дур гирам ки пурратар бо бинед. ана баъд ҳастай дӯстони азиз 140 сомон, 145 сомон амхе доингои новинкаи се санга. инош се санги доранд ҳамааш. нусхаош чандташ новинкая, чандташ ама бори аввал ба навор гирифтагимо, чанти дигаш буд. марҳамат ана ин нусха нағз буд. аз ин медонед чанд ранг дошт порсол. ҳозир бошад фақат ами сиёш мондагиай. ана баъд анаи дубайскиай се сангаш. дубайскишам ҳамхе 140-150 ҳамин намудое ки мебинед се сангҳош. дигарош доингои якум сортан. чӣ тавре ки мебинед доингои якум сорт бо ғафстаракан, хушрӯтаракан. баъд ин сангое ки ҳозир ҳастай ҳамашон сангои сваровскиянд. дӯстони азиз, ҳангоме ки харидорӣ мекунед, ма дар ҳар видео гап мезанам ва боз ҳам такрор мекунам ки ҳангоме ки мисол бозор омадед, як маротиба мисол сангошам аҳамиятиед, аз рӯи сангам нархҳо ҳархела мешава. онаи нусхаи ваян туркӣ доинга нига се санга чӣ хушрӯ. заминаш тёмнасиняй, гулаш аз наздик аҷоиб хушрӯ метова. умедворам писандтон гашт. хайр.